як мохшидай. Устатар, народ, устатар. Садои умеда мегем. Ифтихор Воидов, хуш омадӣ, братан, подписчики нави мо. Садои умед хакди, братан, мегаи суса. Желание нашава моро бра маҷбур кунам ки биё то, что ту маҷбури қати мо должни кушай, должни хайр кардан дар. Акаи хайрам нашава, не ки ёрдам мешавад, як одам ба як каса ёрдам мети бахто хуба. Сафар Мамад. Ами сар рӯзи дидум хали ка комментарияшам навистим. Хай пацан гапои чотки зада. Нашуд садои умед. Охи мега ки садои умед мега ки то, что ма ба хотир видео мекунам ки мардум сум додага айму талаб мекунад. Баха, брата, бурай насиба намехони дигар. Ну, насиба дигар тичи гапш намуд. Садои умед мега ки мардум моро сум мета, мо ба ҳамин хотир сиёнка мекунем. Охай братан, мо дам сум додесам ку, то что ҳамон қа мардум сум мепарад. То есть ман сума бигирам ки короче гузарондумаш. Ки бовар мекунад дар ин замона? Одамо кира бид, барадар бид, бечораашка падудар модан подстави кардан ки чи то что як кас хича мурда гирифт, як каса мурда бировардан барои сум ҷамъ кунӣ. Авози братан, мо мегем ки сумаҳо шуморо ӣ кардем, мо гузарондем. Салом алейкум Тимур Асомиддинов, салом алейкум Шерина. Каҷон салом алейкум, як хуба успед намекунам бародару дачо шони аввала 12. Тенчи брачка, коро хубай. Инҷо дасти? Қадрик МС. Во, Қадрик, чихе брачка, крам ҳаминҷо даи? На, Қадрикам ҳаминҷо dabдай. Қадрик МС. Шон Москва кайме, Москва аки бо насиб дар кай боша. Ака ответ да садои умед чизе кадеста садои умеда. Ака ответи садои умеда чизе кадеста. Хай братан, мо земави да гап задам гуфтам ки ин кори маҷбурӣ нест, мисол ки моро бихе биё кариш хайр ка Исуса. И хай хоҳиши ҳар як одам хича. Вале то что мега ки ма ба камера мумкин аюда бисёр хайр канам. Хай бародар, агар ҳамин навора дидеста боша ягон касеро мо запис дора. Мисол иҷа ҳеч ка нагуфта ки ту бе камера хайр намекунӣ. Ё ки мо чӣ мехоҳам ақле дорем ки моро дидем пастӣ камбағалӣ, ман дар бозоро пакет мефурӯхтам, ман семечка мефурӯхтам, агар бидунен ягота мушинг мекунам, мушинг савдо мекардам. Чой ба қарабою пиёла дар даста як чой хунак чой гарм мефурӯхтам. Ман медонам ки камбағалӣ чия, ман медонам пастӣ чия. Монам иншолло ки бе камера, аммо ҳаст одамое ки бо дастмон мераса, ки дар ин маврид гап задан накунест. Иша мо аз барои Аллоҳ мекунем, аз барои Аллоҳ, барои қиёмат мо. Не ки то что ами чира мо ворда назар доштам, ба ӯ хотире ки ҳама каса агар мо як ҷояше мо исту метавонем ки $300 хайр кунем. Барада тиҷи як каси дигаро $500 да ёрдам мета. Уш як каси дигаро не қасум да ёрдам мета. Агар мо ба ғайра мо бо ҷамъ ма минимум $100 гуфтам, касе хоҳиши чанқае ки дорад. Оз биеда чанд кас розӣ шид. Ами темае ки ма хайр гуфтам. СТВ Садиҷон, Барада, Репортал, Фон ТЖ, Лоне ТВ, Бегустатор, Назаров, Умед Таҷван, Аҷамстан. Шумо бигин 1 2 3 4 5 6 7 8 9 хидмати Лоне ТВ, Бегустатор, Назаров, Умед Таҷван, Аҷамстан. Шумо бигин 1 2 3 4 5 6 7 8 9 хидмати 10 кас. Хай аҷа 3 касаш шароит каналаш сестарака, мисол может $50 битам. Не ки қариб ки аллакай мо $1000 ҳар моҳ метавонем ки як каса кӯмак кунем. овози зинда теҷаке не брат. Иреп намеброя, ма метарсим гап ки иреп броя ки ма машкан гӯш мекунад. Аҳволи худаш ғами худаш басаеш. А так нест, аги тайёр буда ки бо чота хондан нафурӣ. Ба ҳамин хотир ман гуфтум сарҷамъ шем. Хай